Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагитона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба саи мо рӯй кунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон ВАЗ 21014 ҳастае ки соли бароишаш 2005 солае ки бензини холие. Объем мотораш 1.6 литра, коробкаш механикае. Мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 та баллонои нав, 4 та диска, салон тоза, 1 сола ҳуҷҷат. Мошин мега сайстани беҳтаринае. Мошин ягон ҷош умуман задагӣ, пусудагӣ и хел чизо неста мега. Мошин дар Москва, дӯстон, дар Россия, дар метро Лаврова гуфтаги аст соҳибшон бо нархи 120,000 рубл фурӯхта мешавад. Боз савдо ва муомилаи хубам дорад. Мошин мега ягон расо, салоншам тоза, ҳамаи чизои лозимиш аст, ҳама ҷош кор мекунад. Баллон нав, сайстаниш беҳтаринае. Номерои расияшон дар ин номерошон имо васаб бояд пайваст бошад. Имо дорад ки васабша намедорам. Хай бухто тамос гирифта мегирем. Срочно мекунад. Мошин бениҳоят тоза, ягон расход, пӯшидагӣ, ҳуҷҷатамаш қоидавӣ. Марама дигар маълумотоша аз соҳибашон гирем, арзон мекунем мега. Шумо магарам хали мошинҳои фурӯшӣ, мошинҳои боркаш, хона, замин, квартира, ягон техника дошта бошон барои фурӯхтан, барои реклама кардан, марамат сурат ва маълумотоша роҳӣ кунем. Мо дар видеои оянда реклама эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатия Сайбадрон Daewoo Nexia ҳастае ки соли бароишаш 1994 солае ки бензин, газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикае. Мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин мега 4 та баллонои пачка мега ва запаскашам мега нава, яъне ки 5 та баллон полни худ нав задагӣ мега соҳибшон. Мошин салон тоза, магнитофон радной, краска сафед. Мошин мега дурни шарда гаштага тоқа, ягон расход умуман надорад. Мошин задагӣ пӯшаги надорад, салоншам тоза. Мошин мега нахадай, фақат мегири ҳай мекунӣ. Дар шаҳри Душанбе дар пойтахт қарор дорад. Нархаш 20,000 сомонае ки боз савдо ва муомила мешавад. Мошин дар шаҳри Душанбе 103 микрорайон дае. Кадом то ки мехарем, боз савдо муомилаи хуб мекунем, мега арзонтар метем. садошон асб мошин мега, яъне ки арзандаи сайстаниш беҳтарин тозаи бадай. Ба кадоми шумо хел мошинчаи тоза берасход дар кор бошад, марамат тамос гирем, бештар маълумота аз рақамошон гирем. мошини фурӯшии навбатия Сайбадрон Opel Vectra ҳастае ки соли бароишаш 1991 солае ки бензин, газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикае. Мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошина мега нав ҳуҷҷат кардем, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та баллонои пачка, салоншам тоза, радной краска, 91 солае, не ки мошин мегад сайстаниш беҳтаринае. срочно сум дар кора мегад соҳибшон. Мошина бо нархи арзон мефурӯшем, мега 13000 сомонӣ. савдош дар назди капоти мошин. мошин дар ноҳияи Исфара қарор дорад. ба кадоми шумо хел Opel Vectra аки лозим бошад, 91 сол, марама тамос гирен, бештар маълумот гирем. мошин мега хелай дасти як одам нагашта сай, яъне ки нахадвай расходча нагуфтян, ҳуҷҷат балон ҳамаш навастай. марама тамос гирем. мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон тага аст Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи сидан соли бароишаш 1991 солае ки не ки мошин сайстаниш хуба мегад мефурӯшем. бензин, газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикае. Мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. мошин мега хадавои кадагае, моторош нав 100% модула мегад, салон тоза, ҳуҷҷатош не ки бучидагие. мошин мега 4 та диска, 4 та баллонои 90%, салоншон беҳтарин, 91 солае, не ки ранги 97, 98 кадагиам бардорам. мошин тоза ҳастае. дар ноҳияи Данғаранг қарор дорад. нархаш 22000 сомонияе. кадоме ки кан креда мехарам мега аз пеш мошин биҳа бине мега ягон чи бухай қайтон муомила мекардагиста. нашуд арзон гуфтагӣ неста, мумкин парлибому дар назди капот муомила мекунад. аз шумо хоҳиш дорам ки фақат одамони харидор. 91 сола мега, радной солош. марамат кадомто маъқулай тамос гиред.
мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбарадорон Daewoo Tico ҳастад, ки соли барои 1996 солае ки бензини холи аст, объем мотораш 1 литр, яъне экономӣ, кам масраф. Коробкаш механика аст, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ мошин на хадо мегӯяд, 4 балон нав аст мегӯяд, мошина нав мотор кардем, хадовои кадагӣ, мошин 100% мегӯяд, ягон расходча нагуфтем марадон, ҳуҷҷат ҳамаш ҳастад. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 13000 сомония бо савдо мешавад, вариантҳои алишам ҳастанд. Opel Astra F мегӯяд, яъне ки караванкати алишам мекунем, мегӯяд болоиш маслиҳат мекунем ё ки пул метиҳем ҳамеша маслиҳат мекунем, мегӯяд соҳибшон. Фақат аз шумо хоҳиш ки одамони мехаридагӣ ё ки алиш мекардагӣ. Бештар маълумотша метавонед ки аз рақамошон гиред, фақат одамони алиш ё ки мехаридагӣ. аз шумо хоҳиш ки лайки бепул намонед ва имконият бошад навори моро дар васаби мотон падилса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбарадорон Opel Astra F аст, ки дар кузофи Хетчбек соли барои 1993 солае ки неки мошина мега 96-97 кадагия мега соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. танировка ҳуҷҷат дора мега соҳибшон, неки нагуфтан чанд қад срок ҳардаш ҳастад. 4 диска, 4 балони средни, яъне ки мошин сарошона фурӯхта мешавад бо нархи арзон, дар шаҳри Кулоб қарор дорад. нархаш 25000 сомония, ки бо ягон чи муомила мекунем, дар назди капот фақат илтимос кардагия, ки конкретна одамони мехаридагӣ. мошин дар шаҳри Кулоба 93 сола, 96-97 кадагия мега соҳибшон. мошин мега нахада ягон ҷош пӯшидагиша нагуфтиян, хай кадомитон ки мехарид марамат тамос гиред, фақат одамони мехаридагӣ. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аз сарбарадорон Mercedes-Benz C-классае ки Elegance C-чка соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш автомата, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска дорад, 4 балонои средни, 4 электропакет, раднои краска сафед, мотор хуб, мошин мега нахадвай. ҷойша ки нафаҳмида бошед, хоҳем маълумотҳои бештар аз соҳиби сечка занг зада мегирем. мошин дар шаҳри Бохтар, айни ҳол яъне ки шаҳри Курган-Тюбе, нархаш 34500 сомония боз муомила дорад. ба кадоми шумо ки ҳам хеле Opel яъне ки Mercedes Elegance ки маъқул бошад, простой марамат тамос гирем, бештар маълумотша гирем. шумо агар ҳам хали мошини хона, замин, квартира ягон техника дошта бошед барои фурӯхтан, барои реклама, марамат, сурат ва маълумотша рой кунем. мо ин ҳамихел дар видео оянда фурӯш реклама лайка фаромӯш накунед. монем мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбарадорон ВАЗ 2107 молодёжни ҳастад, ки соли барои 2005 солае ки бензини холия мегӯяд соҳибшон. объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ, яъне нахаду. раднои краска, 4 балони 60, 4 калпак, салоншам тоза, мошин мегӯяд нархаш 10000 сомония, срочна сундаракора бо арзона мекунем. 2005 сол 10000 сомонӣ дар ноҳияи айнӣ қарор дорад. ноҳияи айнӣ тарафи Хучанд, яъне ки норафта мешавад. дӯстони азиз, кадомитон мехарен марамат дар ноҳияи айнӣ қарор дорад. конкретна харидор бошад мекунад, муомила мекунем. чӣ хеле гуфтум, меҳнатҳое ки мо барои шумо мекунем бародарон, яъне ки монтаж мекунем, мепартоем барои шумо фақат як лайка дареқ надорем. монем чӣ мошине ки ба шумо лозиме нависед, мо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем, фақат шумо сабр кунед. кадом мошини шуморо пешниҳод кардам ё ки барои фурӯш реклама кардам, мо ҳамонро ҷудо карда албатта тез пешкаштон мекунем. мошини фурӯшӣ аз сарбарадорон чӣ хеле ки дар комментария хоҳиш кардем ки Daewoo Matiz монем на бари шумо. Daewoo Matiz свети сафедаш соли барои 1999 солае ки бензин газ ҳардаш дошта кор мекард. объем мотораш 0.8 литри простой, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балонои средни, номеро транзит, раднои краска, магнитофон, мошин мега нахаду аст. биен бо аз пеш бинен мегӯяд, бо хай муомила мекунем. дар шаҳри Турсун зодаи ки регарда қарор дорад, нархаш 14500 сомонӣ. савдо ҳам мешавад, мега конкретна харидор бошад, биен мошина аз дуруну берун шабинен савдо мекунем, мега яъне ки ҳай кунен баъд савдо мекунем. балонош нормал як 60-70% ҳастад. фақат одамони харидор бошад, мега муомила мекунем. дӯстон, агар узри зуд бозам агар такрор шавад, фақат ки бисёртон айётон мебурен, ҳамин як дона лайка гузорен аз шумо хоҳиш ва навори моро падилса кунед дар ватсаби мотон.
Мошинчаи фурӯшии навбатӣ аз сарбардорон Daewoo Leganze ҳастанд ки соли бароишаш 2001 соле ки нагуфтанд ки узбекия ягон хелика 2001 соле ки раднои краска алюмини светай. Бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё мотораш як 8 литраи коробкаш механикай. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин нахадо мега 1 сола ҳуҷҷат дорад. Мотор простоя мегад. Сигнализатор дорад, яъне ки дарош пул категорӣ меша, музика, ҳамаш самуфер гизала мегад, даже кондиционерам кор мекунад. Мошин мега сирошона фурӯхта мешавад бо нархи 9700 сомонӣ, боз савдо ҳам мешавад. Мошин дар назди капоти мошин мега савдо мекунем. Умуман ба телефон яъне ки занг зада нагӯянд чанд қа арзон мешавад. хубаш рафта мошина мегад аз пеш бинанд баъд савдо мекунем. Мошин дар шаҳри Душанбе 9700 сомонӣ муомилаам дорад ки мисол документ, пакумент, баллон, диска ҳамаш қоидави. Хай баллонош средня бардор, яке диска мошин арзанда. Хоҳем бо ягон расходш мегем мошинча чен меша марамат занг занем бештар маълумотша гирем. Мошинчаи фурӯшии навбатии аз бардорон ваз 2106 ҳаст ки хеле ки бардорон дар комментария хоҳиш мекарда ки свети сафед шамонем на баъри шумо, яъне ки омода кардем, яъне пешниҳод шуд соли бароишаш 1998 соле ки бензини холияй. Абиё моторша 1 литр мега простой, коробкаш механикай, мошин мегад дар ҳолати хуби техникия мега нахадо, яъне камбудиша нагуфтан кадом то ки рамхали мехарен бо хай маълумотша мегиред. соли бароишаш 1998 сол будай. 4 диска 4 баллони простой дорад. Мошин дар шаҳри Вахдат айни ҳол нархаш 13000 сомонӣ. Конкретно одами мехаридаги дар бошро мега муомила савдо дорад. Марамат лайкотона фаромӯш накунед ва кадомтон ки мехарид метавонед ки тамос гирифта бештар маълумотша гирем. Чӣ мошине ки лозима нависед албатта пешкаштон мекунем. Мошини фурӯшии навбатии аз бардорон ваз 2107 ҳастае ки молодёжни соли бароишаш 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё моторша 0.9 литр гуфтага соҳиб шумо ки мега ки 10 литр газ кати мега 120 мегарда мега 100% гарантиш кати. Коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошина мега нав пачка ай заводш мега гирифта будам я чанд сол пеш. Мошин яъне ки дасти як одам нагаштага мега умуман расход надорад, яъне ки мошин мега дар хона хоб буд. Хелашид хоб буд мега ягонҷош пӯсидаги умуман надора мега 4 баллонои пачка мега задаги ҳастем. салонш тоза ҳастай, ҳамаш ягон расход надора мега соҳибшон. қатиш мега бо 4 дискаи дига дора мега. Агар кадоме ки мехара мега вай дискаҳошам қатиш падарка мекунем. ҳози дискаҳои танагинаш простояй. боз 4 дискаҳои престижаи хеле молодёжне мега дора. фора ба ҳамин мувофиқа мега метемша. нархаш 17000 сомонае ки дига арзон намекунем мега соҳибшон. кадоме ки мехара мега 4 диска дига падарка. Мошин мега ҳамаш қоидави умуман ягон пӯсидаги расход дасти як одам гаштага ай завод як чанд сол пеш мега хидмат гирифтем. дар шаҳри Душанбе 17000 сомонӣ. боз хай рафта аз пеш бинем ва қатишон муомила кунем, расход намекунем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои бозидид.